кадом меда ки аз канали юрист CJ. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. боз як хушхабари дигар, як информатсияи дигар пешкаши шумо мегардонем. дар видео лайк бигзорем, бо диққат то охирша тамошо кунем. бародаро, як чизе дар ҳамҷа мехоҳам эълон карда бигзарам. кадом меда ки аз канали юрист CJ реклама дар кор бошад, новобаста аз ӯе ки чӣ хели реклама ай. мисол ягон ширкати дорувориай ё ки границаай ё дигар чизо. касое ки хоҳиши гирифтани реклама доранд, дар ин ҳамин номере ки меброяд дар WhatsApp метавонем бинависонем, танҳо барои реклама муроҷиат кунем ҳамҷада. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. чӣ хеле ки медонем, тақрибан 6 сол шудагие ки поезд аз шаҳри Душанбе ба Москав баста шудагие роҳош. яъне ин хатсайр аз кору фаъолият мондагӣ буд. аз сабабе ки бемориҳо ба вуҷуд омада буд, ҳамин хел бигем ки хатсайри поезд аз шаҳри Душанбе ба Москва маҳкам шудагӣ буд. ва хушбахтона аз сари нав ҳамин чиз роҳандозӣ карда мешавад. аз рӯзи 21 июн соли 2026 дар масири Душанбе ва Москав поездҳо аз сари нав мусофиркашонира сар мекунанд. нафарҳои хоҳишманд метавонанд ки аз моҳи дигар бо тариқи поезд ба Москва сафар кунанд. ногуфта намонад ки ин сафар бо поезд ба шаҳри Москав тӯли 4 рӯза дар бар мегирад. бигем Узбекистону Қазоқистону баъдан вориди Федератсияи Русия мешавад. ҳамин ҷойҳоро убур карда баъд ба вориди Федератсияи Русия мешавад. ва дар масъалаи нархи чипташ чӣ қадарай ҳозир аниқ шудагӣ нестай, лекин гуфта мешавад ки якумин рейсаш аллакай 21 июн мебошад. метавонед ки барои чипта гирифтан рафта ба ҳамон ҷои роҳи оҳани шаҳр ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад муроҷиат бикунед дар оҷа ва боз маълумоти пирратара дар ин масъала дастрас мекунед. зиндаву сарбаланд бошед. комментарияҳотона худо хоҳад дар видеои дигар ҳамаша мехонем. боз ягон савол бошад бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.